Ассалому алейкум азизон, дӯстон. Ҳозир мо оиди иллати пест гап мезанем. Он доғи сафед аст, бар бадан меафтад ба сабаби афзудани моддаи балғамӣ дар хун. Ин доғҳо аз пӯст ба гӯшти зери худ низ ҳатто то ба устухон сироят мекунанд. Гоҳ дар баъзе узвҳо ва гоҳ дар тамоми бадан пайдо мешаванд. Ба ин тариқ ки тамоми баданро фаро мегиранд ва сафед мегарданд. Инро песи паҳнгашта меноманд. Агар пӯсти доғи песро бо ду ангушт бардошта дар он сӯзан фурӯ баранд, аз он ба ҷои хун рутубати сафед бармеояд. Инчунин он мавзеъ аз молидан ҳеҷ сурх намегардад. Боз нави дигараш ҳам ҳаст ки мӯйҳои он ҷо низ сафед мегарданд. ин навъаш гарчанде роҳи муолиҷа дошта бошад ҳам душвор мебошад. ана акнун табибони донишманди қадима барои фарқ гузоштан миёни пес аз доғи сафед чунин санҷиш пешниҳод кардаам. Яъне ин ҷо ҳаст дар бадан шуданаш мумкин ё доғи сафед ё ки пес. Яъне барои ҳамин фарқ гузоштан чунин санҷиш пешниҳод шудааст. пӯсти он ҷоро ки доғ ҳаст бо ду ангушт гирифта бардоранду баъд сӯзан бизананд, то ки сӯзан ба гӯшт наравад. Яъне ҳамин вақти сӯзан заданда ҳамун фақат дар пӯст ҳамун сӯзана задан дар кор. Ба ин восита муайян мешавад пӯст хун дорад ё не. Агар аз ҷои сӯзанзада хун набарояд, ин пес аст. Инро сафедпес меноманд. Ва агар аз изи сӯзан хун барояд, он доғи сафед аст, на пес. Яъне бо ин тариқ муайян карда мешавад ки ҳамин доғи сафед аст ё пес. ана акнун ҳозир мо баъди оне ки песро аз доғи сафед фарқ кардем, бояд саривақтӣ то ба кӯҳна нашудани ин иллат чунин даворо истифода барем. Яъне сари вақт ҳар рӯз 5 грамм тухми лоласурхакро бо оби сард бихӯранд, аз иллати пес наҷот меёбанд. дуюм ин ки устухони сӯхтаи моҳиро ба доғи пес бимоланд наф мекунад. Яъне устухони моҳӣ, яъне ҳамин суке ки меган, ҳаминро баъди сӯзондан ҳамин хокистари ҳавая агар дар пес бимоланд наф дорад. баъд пӯсти чаноро, чинора меган, чинорро ба доғи баъди сӯхтан, пӯсти чинорро баъди сӯхтан хокистари онро агар ба доғи пес гузошта банданд, онро даф мекунад. баъд чорум пешниҳоде ки мо мехоҳем кунем, ман ҳамин сафед сиёҳдона, ман ҳамин сиёҳдонае ки ҳаст, ҳаминро агар бо сирко, ин нави сирко ё дигар нави сирко бошад, фарқ надорад кадом наве бошад, бо ҳамин сирко сиришта ба доғи пес гузоранд, яъне доғи ҳамин иллати песа нес мекунад. панҷум пешниҳоде мехоҳем пешниҳод кунем. ин чунин пешниҳод мебошад ки ман ҳамин сиркои ҳоли гуфтем, ман ҳамин сиркора бо даҳани фаранг, ман ҳамин шакл дорад, даҳани фаранг, ман ҳамин шакла ҳамина гирифта куфтан дар кора, худаш майда дар шакли мана хока, ҳаминро бо куфтан дар кора, ҳамин даҳани фарангро бо сирко даромехта ба доғи пес бимоланд фоида мекунад. ама акун пешниҳод дигере ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, яъне дигар пешниҳода ин чунин мебошад ки ман ҳамин сир, яъне чеснок, ман ҳамин сиру сихати чеснок, ман ҳамин сирро мо бо навшодир, ҳамин навшодир дар ҳама ҷо дарёфт кардан мумкин аст. ин як таъми туруши ниҳоят зиёд дорад, навшодир. ҳамина сиркоро куфта, ман ҳамин чеснока мо мекубем, бо ҳамин навшодир омехта карда ба ҳамун доғҳое ки пес агар ҳамон қадри ҳамун доғҳои пес бимолем, онҳоро зоил мекунад, яъне нес мекунад. бар дигар чи, ин якум чизе ки навшодир бо навшодир яҷгӯя карда мешавад, ин як сирко. дуюм варианти ҳамин метавонем, ман ҳамин асала бо ҳамин навшодир инам якҷоя карда ба ҳамун доғи пес агар гузошта банданд, онро даф мекунад.
азизони дил боқӣ дар амони худованд бошед.